ҷеф сешшинز додситони кулли иёлоти муттаҳидаи амрико ҳангоми арзёбии номзадиаш дар сенат аз ироаи маълумот дар бораи мулоқоташ бо мансабдорони баландпояи Русия дар давраи интихоботи президентии соли 2016 худдорӣ кардааст. рӯзи 1 март рӯзномаи Вашингтон пост бо такя ба маълумоти мақомдорони вазорати адлия мақолаеро нашр кард ва навишт ки яке аз ин вохӯриҳо дар моҳи сентябр ба қавли Вашингтон пост дуруст замоне сурат гирифт ки ниҳодҳои иктишофии амрико дахолати Русияро дар интихоботи президентӣ таҳқиқ мекарданд. сешшинз ки он замон сарвари кумитаи нирӯҳои мусаллаҳи сенат буд бо сафири Русия Сергей Кисляк дар утоқи корияш мулоқоти хусусӣ баргузор кард. Вашингтон пост тахмин мекунад ки рӯйдодҳои ошкоршуда метавонанд конгрессро ба таъсиси ниҳоди мустақил барои тафтиши нақши Русия дар интихоботи президентии соли 2016 водор намоянд. моҳи гузашта ёвари президенти иёлоти муттаҳидаи амрико дар умури амнияти миллӣ Майкл Флин аз вазифааш барканор шуд. Флин қабл аз маросими савганди президент Дональд Трамп бо сафири Русия масъалаи таҳримҳоро баррасӣ карда буд, вале дар ин бора ба ноиби президент Майкл Пенс иттилои ғалат дод. дар пайи барканории Флин, Мич МакКоннел, раҳбари гурӯҳи ҷумҳуриҳои Сенати иёлоти муттаҳида ишора карда буд ки ба эҳтимоли зиёд ҳайати иктишофии Сенат равобити мансабдорони маъмурияти президент Трамп бо Русияро баррасӣ мекунад. саволи калидӣ барои мо ин аст ки мо дар ин раводид чӣ нақш доштем ва ки бояд онро тафтиш кунад. феълан дар мақоми додситони кулл сешшинз фаъолияти FBI ё худ идораи тафтишоти федералии амрикоро ки масъули таҳқиқоти дахолат дар интихоботи президентӣ ва умуман равобити мансабдорони маъмурияти Дональд Трамп бо Русия аст зери назар дорад. аммо худи сешшинз маълумотро дар бораи тамосаш бо сафири Русия рад мекунад. пешвои ҳизби демократ дар маҷлиси намояндагони конгресс Нэнси Пелоси гуфт ки моҳи январ сешшинз дар ҷараёни арзёбию тасвиби номзадиаш дар конгресс аз ошкор кардани вохӯриҳояш бо русҳо худдорӣ кард ва аз ин рӯ бояд ба истеъфо равад. ӯ даъват кард ки комиссияи мустақили иборат аз аъзои ҳарду ҳизби конгресс фаъолиятҳои сешшинз ва равобити мансабдорони маъмурияти Дональд Трамп бо Русияро таҳқиқ кунад. اوه چی ازدحامه. به فکرم در این دوره تاریخی امریکا ما باید امریکا را از نو بزرگ کنیم. We need to make America great again.